ассалому алайкум дӯстон ва бародарони азиз, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мегӯям. шароинар имрӯз 19 марти соли 2024 насиб боша мо видео кардагем. Видеои имрӯзамон беҳад видеои хуб мешава. хости подписчикои мақсадаи комментария ҷамъ кардагем. гапошона гуфтан ака Нексимон, Астраҷимон, Астра Эш, Мерседес ҳам ҳаст, Москвич ҳам ҳатто мондагем. рости гап имрӯза навормон беҳад навори хуб мешава. касе ки молу маҳсулот дора, бародаро, мошинаи хонаи заминай, ин ҳамин номерои ватсап мо ҳай, телеграм ҳам ҳастаи ҳамин номеро. марҳамат барои реклама кардан бе ягон изо кашидан, мақсад ки метавонед ки банависонед ё ки занг бизанед ҳамин номерои мо иншоалло ки дастгиртон мекунем. биҷақен лайка, подписатсияро зерикунен, зангуларам зерикунен бародаро. салом алейкум дӯстони азиз, агар ба шумо регистрация лозим бошад дар городи Подольск се моҳа регистрация мекунам. акамон 7000 рубл. касе аз номи канали Сауди ТВ гап мезанад, бо арзон ҳам мекунад. рақамашон +7 3 тана толку ватсап шуна бачаҳо муроҷиат кунед, ёки +7 995 ватсап ёки телефони дастӣ. марҳамат занг бизанед, арзон мекунад аз номи канали Сауди ТВ. азиз акалар, силар агар регистрация керак bo'lsa, uchlik registratsiya 7000 rubl. raqamlarim +7 999 толку ватсап, +7 995 ватсап или телефонлари. 3 oylik registratsiya 7000 rubl. город Подольскда. марҳамат муроҷиат қилinglar. эълони якуми мо Opel Astra J ки қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. солаш 1999 сол. нархша бародармон мега ки 40000 сомонӣ мақсад. коробкаш механика, холи бензинаи мошинмон, моторш 1.6. ватсап дорад дар ҳамин номерои русӣ. 2 баллон нав, 2 баллон дига 50%. камтарак нақс дора ки мақсад документ надора. дигар мошин ягон ҷош задагӣ, хирӯшидагӣ, пӯстагӣ надора. мақсад аддуши мошинай агар бихоҳен мақсад жилан дошта бошен, марҳамат дар ҳамин номерои мондаги мо, номерои соҳибша мақсад занг бизанен. мошин ҳам худаш тозак, сиёҳ. агар ира тонировка кунем боз зудтар мешавад. рости гап Астра J мошини бад нест. бисёр одамо медонанд. инҷа даруншай ҳамаш упаковка каги хишрак созай мақсад. мегзарем ба эълони деюми имрӯзамон. эълони деюмон чие? Opel Astra J ки ира солаш 1993. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархша 20000 сомонӣ мега. солаш 1993. 20000 сомон мега. бензин плюс газай. кузовш седан. объем моторш 1.6 бародаро. пробегш 235000 д пробег дора. коробкаш механика. мошин дар шаҳри Кӯлоб. срочно фурӯше, мақсад ки харидори аниқ боша, бо муомила дорад. касе ки харидани боша бародарҷоно, мақсад дигар метавонед ки шумо зангш бизанен ай номи канали мо. бо иншоалло ки шумо да ягон сим дига арзон мекунад. мошин ҳамиқа ки дар талаботи худаш ҷавобгоҳ ҳаста, барои ҳамин савдош кесай. маълумоти дигарш тариқи телефони мақсад зангш мезанед мегатон. мегзарем ба сеюм эълонмон. эълони сеюмон Daewoo Nexia. ин Nexia хости мақсад дар ҳам комментария нависондан ака Neximon. хости ҳамоҳай бародаро. солаш 1996. мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. тонировкашда гапш нестай бу. нархша 17000 сомонӣ мега. бензин плюс газай, кузовш хеҷибек. объем моторша бигирам агар 1.6, коробкаш механика. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. газ, бензин 1.4 заига, мақсад навай. тонировкаш рости гап худашда гуфтааст. мошин ранги хеҷибекай, агар хеле як аҳамият ден. мошини созай бародаро. метавонен ки занг бизанен. ҳатман бо ягон сим дига иншоалло шумо да арзон мекунам метатон. мегзарем ба эълони чорumi имрӯзамон. эълони чоруммон Мерседесай. Mercedes-Benz S-Class. солаш 1994. мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
дар ҳамин номерои охириш 15 ки ба 905 сар мешава зангш бизанен. нархша 38000 сомонӣ мегаи бародармон. бензин плюс газай, кузовиш седан. абиё моторша бигирем агар шашай, коробкаш механика. нависондааст ки ҳолати мошин тенҷи бадай, харидори аниқ боша занг занед. ина бародарҷоно, маъқултон боша ихтиёртон бо занг бизанен, ай пеш муомила кинен. мақсад шояд ки ягон сим дига бо шумода арзон ка бития. соли 1994 дар шаҳри Душанбе қарор дора. нархша 38000 сомонӣ, бензин плюс газ, абиё моторш Д. ина марҳамат ҷайлайн дошта бошед. панҷум эълонмон чие? эълони панҷуммон Daewoo Nexia, боз Nexia. солаш 1996 ки мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш вообще дар замин зага. мошин тоза 11000 сомона, 11500 сомонӣ мега. бахшиш хато кам. бензин плюс газай, кузовиш седан. абиё моторш 1.6, обычный мақсад. пробегш 103000 пробег дора. коробкаш механика. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка, ходовой 100%, баллони 70%. бо болои ҳамаи ин 7 моҳи дига мақсад ҳуҷҷат дора. срочно фурӯхта мешавад. бародармон рости гап тоза нигоҳ мекардааст мошина. ай хиди соҳиби мошина вобастагӣ дора. ина марҳамат 7 моҳи дига мо мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ, мегарди бе документ. мақсад документш намекунӣ. эълони шашуми имрӯзамон чиай? эълони шашумонам бо Nexia. Daewoo Nexia ки солиш 1995 ин мошин ҳам қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша и бародармон мега ки 15000 сомонӣ, бензин плюс газ бидааст. кузовиш седан. абиё моторш 1.6, пробегш 108000 пробег дорад. коробкаш механика. салом, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. камбуди фақат ҳуҷҷати солона, дигараш зурай мега. афсус ки и Nexia ҳуҷҷатш тамом шуда будааст, барои савдош мекунем мега. ҳама ҷош созай, нақс надора гуфтиям одам. марҳамат. ҳафтум эълон монда мегзарем. Opel Astra F. гуфтем ки Opel мондагием бародарҷонои ман. Opel Astra F солиш 1997. мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша мега ки 30000 сомонӣ. бензин плюс газай, кузовиш универсал, абиё моторш 1.6. обычно. пробегш 100000, қариб 101000 пробег дора. коробкаш механика. срочно фурӯхта мешавад. дар ҳолати хуб қарор дорад. чашкош варид надорад, пусидагӣ надорад. дигар маълумотош мега бародарҷон. таърихи телефон мақсад занг мезанен, бо гап мезанен. дарунаш тоза будааст, рости гап салонашда гапш нест. мошин инами хел ҳолатда дар навхи состоянӣ қарор дорад. иншоалло ки мошин дар талаботи худаш ҷавобгӯ ҳастай. ина мақсад марҳамат. мегзарем эълони ҳаштум монда. эълони ҳаштумон Москвич 412. солиш 1976. бобоҷон ғафуров, хай шумо медонен. нархша 10000 сомонӣ мега. бензин плюс газа, кузовиш седан. абиё моторш 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. харидор бошен мега занг бизанен. бародарҷоно, Москвичда ҳавас дошта бошен. 10000 сомон даст. ҳолатш хубай мега. мақсад харидори аниқ боши бародар, занг биза. беҳуда мақсад саргардон нашен. бардора, агар ҳамин видеои ма шумода маъқул шуда боша, дар комментария бинависонед ки аддуши видеода гап нестай. бо иншоалло ки мо навори ояндамон бо хубтар навор мешава. навори ҳаррӯзамон иншоалло беҳтар шидестай. фақат лайк, подписатсияро фаромӯш намекунем бародарҷонои ма. дастгирии шумо дар корай. бизанен лайка, биҷиқем подписатсияро.
زنگوله زر کنین و از ویدیوهای آینده ما بخبر باشین. برای رکلام همین پوینده نامرم هسته مرحمت زنگ بزنین رکلام کردنی باشین.